салом ба ҳама. имрӯз мо дар бораи форекс гап мезанем ки дар форекс ман позитсия шудам ва рубл прогноз доллар рублро анализ мекунем ва мебинем то чӣ қадар мумкин хезад ва камтар новости дар бораи биткоин ва прогноз дар бораи биткоин. ман дар форекс позитсия шудам, яъне ки сделка шудам, яъне ки ман харидам позитсияро дар доллар рубл против рубл. ҳозир позитсия 74.33 мебошад ки дар $1, яъне ки 73.33 копейка дар $1 мебошад. мо дар экрани худ истодид графикро. дар ин график маълум аст ки чӣ хеле доллар қимат шуда истодааст ва агар ки дар технический анализ бинем, агар дар ин график дар инҷо маълум аст ки треугольник рафта истодааст, яъне ки уровень поддержка аз боло, уровень сопротивления аз боло, уровень поддержка аз поён ва уровень поддержка ҳар бор боло шуда истодааст, яъне треугольник пайдо мешавад ва уровень сопротивления чӣ хизмат мекунад, яъне ки уровень сопротивления намемонад ки нарх ҳамон уровень боло бурояд, яъне ки қимат шавад. Уровень поддержка намемонад ки ҳамон уровень поён бурояд, яъне ки арзон шавад. ва дар инҷо уровень треугольник шуда истодааст ва дар охири треугольник бояд онро пробой кунад, яъне ки гузашта бурояд, қимат шавад. ҳозир 74.33 копейк бошад, агар то 80 рубл мумкин қимат шавад доллар. ва камтар дар бораи биткоин. биткоин ҳозир $41,000 шудааст як биткоин. мумкин ки то $50,000 хезад. дар ҳамин 2-3 рӯз баъд $8,000 қимат шуд биткоин. метавонад то $50,000 бихезад. ва ҳамин ки агар ки видео маъқул шуда бошад, лайкро монед ва подписатсия кунед, колоколро зер кунед, то ки нагзаронед ягон видеои маро. хай то дигар видео.